салому алейкум дӯстони азиз, тамошобинони канали Мошин Бозор TJ. имрӯз чӣ хеле ки медонед, мо тасмим гирифтем ки як рӯзи шанбе як бор аз Мошин Бозори шаҳри Хуҷанд аз нархҳо бохабар шавем. гуфта рӯзи шанбеам баромадем ки кани чӣ гап чӣ кор. гуфта мана чӣ хеле ки дида истодед, рӯзи шанбе мошин кам дар Мошин Бозори шаҳри Хуҷанд. чӣ хеле ки дар наворҳои гузашта шумоҳо пай мебаред, ман ин ҷоҳо пури мошин мешавад. ман ин ҷоҳои васеъ пури мошин мешавад. азбаски имрӯз рӯзи шанбе ҳамаи мошинҳо ба фикрам ҳамин соатҳои 4:30-5 бегоҳ ба дохили бозор ворид мешаванд. ҳама дӯстони азиз, имрӯз омадем ки як кам бошадам навори ҷолиб пешкаши шумоҳо кунем. агар навор барои шумо писанд омада бошад, ҳатман лайк мондан, обуна шуданро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, чанд лаҳза пеш ҳамин ҳар як комментариҳоро хонда меистам. дар яке комментариҳо нависта буданд ки бародар дар ҳаққи муҳоҷирон, дар ҳаққи ғарибон як дуо кунед. гуфта вай кида нависта буданд. ман вай кардам ки боз гуфтанд ки ҳамин роҳҳо кушода шавад, тезтар ба ҳамин ватани мо баргардем. гуфта ҳай дӯстони азиз, тамоми мардуми тоҷик ин шабрӯз ҳар як оилаҳои тоҷик дуо мекунад ки ҳамин роҳҳо кушода шавад, ҳар яки шумо соҳ саломат ҳамин ба ватан баргашта боз ба пеши зану фарзанд аҳли оилаотон баргашта битон. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. агар навор писанд омада бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. Mercedes Benz сечка солаш 95. мани намуди берунаи мошин чӣ хеле ки дида истодед, мани ҳолати балонои мошин. мани намуд аз кафои мошин. дӯстони азиз, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. агар навор писанди шумо гашта бошад, ҳатман обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. дохили салон 4 электропакет, коробкаш автомат, ман инҷа сентр замок дорад, магнитофон дорад. ҳозир пробегаш 380 000 километр. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. мани ҳолати салони қафои мошин. дӯстони азиз, мана ин боз люкам дорад. мотор 2 сӯзишворӣ газ бензин. расходаш 10 тава сахта мегардад. мана ин чӣ хеле ки дида истодед, ҳолати мотори мошин. нархи мошин 47 000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 764 20 08. Opel Zafira 2 солаш 2007. мошин вагонӣ мебошад. мошини Шветсия гусосиян соҳибаш. мани намуди берунаи мошин, мани ҳолати балонош. мана чӣ хеле ки дида истодед намуди берунаш, мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дӯстон, навор писанд омада бошад, обуна шудан, лайк монданро фаромӯш накунед. дохили салон 2 электропакет, яъне ойначааш кнопочный, коробкаш механик, борташ компютер, сиденьёш обогрев, яъне инҷа CD плеер дорад, центр замок. пробегаш 177 000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. мани ҳолати салони қафои мошин. дӯстони азиз, мана навор писанд омада бошад, ҳатман лайк монданро фаромӯш накунед. мотор 1.8 1.1 сӯзишворӣ бензин.
Rasxod chiqdi aka. Hafta. Rasxodash hafta va saxta megada. Mana این حالتی motori ماشین. یادآور میشیم سنجشی تکنیکی یک ساله دارد. نرخ ماشین 65000 سامان با سودا می شود. تلفن برای معلومات 55 188 0088. ماشین نوبتی ما اوپل اسر جی سالش 98. من این نمودی بیرونی ماشین چه خیلی که دیده ایستاده؟ من این حالتی بالانی ماشین از داخلی سالن هم برای شما معلومات میدیم. من این نمود از قفای ماشین چه خیلی که دیده ایستادید. داخلی سالن دو الکتروپاکت، коробкаш автомат، اینجا ماgnetofon دارد. پرابیگش 240,000 کیلومتر پرابیگ. این حالت سالن ماشین چه خیلی که دیده ایستادید. این حالت سالن کفای ماشین. این نوار شخصا با درخواست یک دوستی برادر همین اوپل اسر جی های коробкаш автоматش نشان دید گفتم. یعنی درخواستشون قبول شد. منه موتور 1.6 راستای سوزشواری گاز بنزین. расходаш 10 تا 100 تا 110 تا میگاده. من این حالت موتوری ماشین. نرخ ماشین 42000 سامان با سودا می شود. تلفن برای معلومات 92 898 0202. این شیورله دونست ماشین نوبتی ما سالش 2010. منه این بالاناش коробкаш автомат. همه نورات های این زمانه ماشین بسیار در حالت خوب. فقط صاحبش نبودیم. نرخش تلفن که فهمیدیم. این نمودی پیشش. نمودی پیش. بسیار ماشین عجایب. نرخش 155,000 سامان گفتم. با سودا میشد. تلفن 92 869 99 99 92 914 59 41.